ҳангоми таҳияи матн дар барномаи Word қоида ва стандартҳои муайяне аст, ки дар ташкилоти муассисаҳо новобаста аз шакли фаъолият ин стандартҳоро талаб мекунанд ва донистани ин стандартҳо малакаи баланди корбариро нишон медиҳад. мисоли чунин стандартҳо яъне фарқият байни ҳуҷҷати дар асоси стандарт таҳия шуда ва ҳуҷҷате ки бидуни стандарт қоидаҳо навишта шудааст чунин аст. дар қисмати чап матнест ки бидуни қоида ва стандарт навишта шудааст. ҳамин матн дар қисмати рост дар асоси талабот ва қоидаҳое ки пешбинӣ шудааст таҳия шудааст. барои дар чунин шакл навиштани иттилоот ва ба чунин шакл овардани матн пеш аз ҳама бояд дар мадди аввал ин қоидаҳоро риоя кард. ин қоидаҳоро акнун мебинем. барои фаҳмотар шудан ман бо матни тайёр сару кор мегирам. шумо бошад пеш аз шурӯи навиштани матн инро бояд иҷро кунед. хоб, интихоб мекунам ҳамаи матнро. дар мадди аввал интихоб мекунам ҳуруфро. ҳуруф намуди зоҳирии ҳарф мебошад. ҳуруфе ки ба тариқи стандартӣ аст ин Times New Roman аст. интихоб мекунем. қадами дуюм интихоби андозаи ҳуруф. андозаи ҳуруф ба тариқи стандартӣ 14 мебошад ва дар ҳолати сарлавҳа будан андозаи он 16 аст. хоб, қадами сеюм матни мо айни ҳол аз тарафи чап баробар аст ва аз тарафи рост не. дар асл ҳамаи матн бояд аз ду паҳлӯ баробарӣ бошад. интихоб мекунем баробарӣ аз ду паҳлӯро. қадами чорум ин фосилаи байни сатрҳо. сатрҳои мо яке ба дигари наздик аст. ин чиз қобили қабул нест. фосилаи байни сатрҳо ҳадди ақал 1.15 ё 1.5 бояд бошад. қадами охирон ин гузоштани абзац аст. тугмаи абзацро ба 1 мегузорем ва ҳар дафъае ки шумо тугмаи Enterро пахш мекунед ба тариқи автоматикӣ ҷумлаи шумо ҳамчун фикри нав ташкил шуда бо гузоштани фосила шурӯъ мешавад. ҳамин тариқ ин 5 қоидаи муҳимест ки ҳангоми таҳияи матн талаб карда мешавад ва намуди зоҳирии матни шумо низ ранги дигарро мегирад. матн таҳия шуд. барои сабти матн медароем файл. хоб, ҳангоме ки шумо сабт кардагӣ бошед сахранидро пахш мекунед ва дар ҳолате ки сабт кардагӣ набошед интихоб мекунем сахранид как. дар ин ҷо якчанд роҳу усули сабт аст. мо интихоб мекунем ҳамин компютер ва мавқеи ҷойгиршавӣ, фарз кардем мизи корӣ. хоб, дар мизи корӣ бо кадом ном сабт шудани файлро аз шумо талаб мекунад. номи файл ба тариқи автоматикӣ вобаста аз сатри аввали матн гузошта мешавад. шумо инро метавонед тағйир диҳед. тип файла, намуди файл. намуди файл ба тариқи автоматикӣ документ Word меояд. ин формати файли Word дар барномаҳои офисии Word 2007, 10, 13, 16 ва 19 бидуни тағйирот ва дигаргуниҳо чӣ гунае ки аст ҳамон хел нишон дода мешавад ва дар барномаи Word 2003 бошад бисёри компонент ва имкониятҳои он нишон дода намешавад. барои дар барномаи Word нишон додани ин бояд шумо ҳамчун документ Word 2003 сабт кунед. агар хоҳед ки маълумоти шумо бидуни тағйирот қарор гирад онро метавонед дар формати PDF сабт кунед ва ҳар як истифодабаранда онро мебинад, мехонад, лекин тағйирот дароварда наметавонад. интихоб аз ҷониби шумост. пас он тугмаи сахранид ва ҳуҷҷати шумо сабт мегардад. ташаккур ба диққататон. подписатсия кунед, лайк монед, дастгирӣ кунед.